Уфе, ин мардак ҳар рӯз барвақт меомад, имрӯз чӣ кор карда, ки соат 2 шуда, олам наёмада? Оли бо отам дар хонаи ғирғир мекуна. Ин мардака хонадомодам гирифтем, аҳ, одам нашуд. Ота, э, ота! Ота! Лабай. Мегум, дидия домод додагита? Чо карай? Ина 20 соат 2 шав шуда, олам наёмада. Ба фикрам, ки пеш ягом арӯсш рафтаги, ҳамон арӯсбозӣ мекуна. Духтарҷон, хеле фикри бад накун. Нахо одам нисбати шавҳараш фикри бад куна? Хай, мумкин, мошин задайша. Занак, имрӯз обеда чӣ авқот кардаӣ? Микрон. Бо ҳам микрон. Ҳами як деҳ гӯшбурён боша, ки биканиси, биканиси, ҳами бизани, шикам сер шава охӣ. Оҳ, мардак, як умри дар пайи шикамти, фикри шикамта мекунӣ, фикри бачара намекунӣ, фикри зантиира намекунӣ. Зан битӣ? О. О, шароит набоша, занак, куҷо занаш битем? Ман дар ҳамин фикраш ҳастам охӣ, не ки шароит даст намета охӣ. Чӣ хел шароит нест, мардак? Обрана гова бифурӯш, бачамона зан бите. Э, рост мегӯе. И калла не, и давоми гарда, занак. Э, ақл бигирифта, бовар кан, да ёди ман набудаму гове. Баъд ягон ҷамъкардагӣ дорӣ охӣ? Э, ҳо, ҳастай, дистм ҷамъ кардагӣ ҳастай, дорем. Дорӣ? О. Тамом, агар негова мефурӯшем, ҷамъкардагӣ тира мегирем, дар болош мемонем, мегирем, бачара зан метем, насиб боша. Мешава, мешава. Баъди ягон нағзида пағзида дорӣ охӣ? Э, нағзида? Духтари амаи хима метумош, духтари қад баланди хушрӯ мехона. Э, фарзандома қатит хеш накун. Фаҳмидӣ барои чӣ? Духтари холата доди бачаи калони ман, ишама духтари амаи худам да метум, ягон. Не, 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 не. Ту ҳаму Ҳеч ка нагуфтай, не. Ҳаму амаи раққосата мегӯӣ охи? О. Намешава, ман духтари амаи худма мегӯм. О, амам раққосай, духтараш неку. Намешава, гуфтум, ман духтари амама метум, фаҳмидӣ мара? Ма гуфтестам, ма духтари амаи хима метум. Эй, амад намешава, мегум, амаи ма зурай. Амаи ма зурай. Не, ами ам. Очаҷон, очаҷон, чун шумо ҷанг доред? Чи, Саидиҷон, ҳичи не, гап зесам. Отат кати мегум, ки амаи ма зурай, отат мега, амаи ма зурай. Ҳамина гуфтум ку, бугу, бачам. О. Амаи ки зурай? Очаҷон, амаи шумоам зурай, амаи отамам зурай. Ҳаму говмона кай мефурӯше? Мардак, як чой бигӣ, як чой ҷӯшак бирезам. Рез, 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 чойи гарми ҷӯшон, чойро рез. Резум, резуме, чой мерезуме. Резум, резуме, чой мерезуме. Занага, вақте ки тира мебинам, занакҷон, мегум, бигрезуме, резум, резуме. Чо кардӣ, мардак? Киртиқдар шудам, занага, ҳамин шав дидӣ, намедонам барои чӣ қиртиқдар шудам, занак. Ҳамин шави дуроз ҳамин қисл шудам, ки қиртиқон варом кадай. Ҳаме, занак, медони чӣ? Чӣ, мардак? Хе, дутора биёре, аз сурудут бихонуме. Э. Хе, охи. Мардак, суруд пуруд нахон. Ҳамин шаб то саҳара суруд хондӣ, бовар кун, ҳамин гӯшум ку банг банг банг. Э, гӯши ту, модарзод, яташ кар буд, намефаҳмид. Омад- Парда надошт. Охи, гӯши чапма намегум, мардакҷон, гӯши ростум банг банг кард. Не. Э, яхе занак миштаб мекуна, ки ҳамихе мардак дошта боша, суруд бихона, дилша биёва, мегум. Ман Ха, мегум, мардак- дили хита биёвум, занак. Э, мардакҷон, охи ман на ноз мекунам. Ту 13 сол пеш дар дирни оғилмон дилма ёфтагӣ будӣ, да ёдат ҳаста? Э, ба чӣ да ҳамуша хонатон рафтам, торике буд, ки дирини оғилотон, ҳами, бовар ка, ҳами дар дуромадум, талхикаф шудум. Охи, ман светора худум мекуштум. Э. Ман специально светора мекуштум, мардак, ки ҳеҷ ка набинамона. Бешхи. О. Баъд дуромадум, гуфтӣ ку, баъди шом биё, медуром, дуруни оғилтон дуромадум. Ака, ӯ вақт и гапҳоро мегуфтум, мумкин ки ту дига маро намегирифтӣ, админит мекардӣ туя. Кадом гапо? Хай, баъд дуромадум, гӯш ку, охи, ҳами оғила дуромадум, ки торик иха, гуфтум, даги ҷои, даги ҷои, ба тавсу ма инаҳашум, гуфтӣ ку, ҳамаҷа хиёли гов кардам тура. И қиртқома бешӯхӣ дар кардеса, я оҷуш омадагӣ намеёра ақаллан. Э, мардакҷон, гов гуфтӣ, да ёдум зад. Говакӯи отам харидагӣ, говаки отам харидагӣ да ёдум зад. Ҳозир мерам, мардакҷон, як коса шири гарм мегирим, меёрум. Та ҳами гови отам харидагӣ ку қиртиқо ҷо ба ҷо меша, мардакҷон. Бо шир, а? Не, занакҷон, гӯш кун, дар кор нест гови отам харидагӣ, дар кор нест. Гӯш кун, занак, ҳечи нака, шир наёр, я ордов кун, ақаллан ордов биёр, ордов Шуд, мегирем. Тамом, мардакҷон, ҳозир дар 10 минут ай ҳами шири гови отам харидагӣ ку як ордовит мекунам, дили ҷигари дурғанӣ меша, мардакҷон, як дақиқа. Шид, занак, дар кор нест ҳамун гови отам харидагӣ, шир пири чи ордовам нака, илтимос, ягон чи нака, ягон авқот кун, бас, ай занак. Хай, нигоҳ куина, мардакҷон, шир дилит намекаша, ордов дилит намекаша. Ҳозир мерам, ай ҳамун шири гови отам харидагӣ як шир биринҷак мекунам, мехӯрем дикаса, мардакҷон. Э, не, занак, дар Э, не, ҳозир ман тайёр мекунам. Гови отат, гови отат, э, бовар кун. Ашки маро марезон, қалби маро масӯзон, аҳди маро шикастӣ, бигӯ, киро парастӣ, ишқат бисӯхта ҷон. Афайз туре, э, мардак, талхама кафонде, не? Э, мире бо мара туре. Э, мебахшӣ, мардакҷон, э, хиёлум сад мона омадӣ, мардак, как раз, мардакҷон, ина обеда манту кадагиюм. Ҳама ҷӯякоро кашидем, яболо када. Э, қанзани, мардак. Хай, мардум кади, ҳамсоя када, ҳама кас ҷамъ шидем, ёрдам кадан. Ҷӯякоро 22 ҷӯя кашидем, ҷигориёро насиб боша шинодем, хушу шид. Мардакҷон. Занага, худ чӣ кадаги? Манту кадагим, мардакҷон, манту кадагим, агар мехӯрӣ, даҳан биё, бихӯр. Ина чакаро тайёр кардам, как раз аз панҷакта бушу, мардакҷон, ай ҳамун шири гови отам харидагӣ чака кадам, мардак, мехӯрем. Мантуро бечака хӯрда намеша, мардакҷон. Шири гови О, шири гови отак. Э, ҳами мантутам ай сарат бимона, ҳами чакатам, ҳаму гови отатам, хонатам дартам. Э, мардак, чӣ хел мардакай, охай, чакаи гови отам харидагӣ, рост мегум, охи, чӣ ба ини мехӯрда бошад? Бовар ка, кимон кад кати ҳами гови отам, гови отам, ҳами рафта гова кати ҳам гусалаш мефурӯшем. Кани, чӣ мегуфта боша? Гови отам, э, гови отадай сарат мона кати ҳаму. Занак, э, дайҷа чӣ кор мекунӣ? Ман ним соат шихта. Э, мардакҷон, говмо нест, гови отам харидагиро дузидиям, механдам. Ана. Чияи? Кани гови ман? Ана гов, гова фурӯхтем, занак, говра фурӯхтем. Кати ҳамсоя рафтем, ҷура гова ябало ката фурӯхтем, халос шидем, занак. Чанд су фурӯхтӣ гови отам харидагира ку? 2500 сомон фурӯхтем. Гуфтам, агар ҳами 1000 сомон тиям, метиҳам. Чӣ ба 2500 фурӯхтен? Отам уро 2600 сомону 50 дирам харида буд. Ай ҳаму ғирғири тира, ай ҳаму гуфтани тира, бовар ки, қимов шудем, э, касали дил шудам, э, нав халос шудам, гӯшом нав тинҷ меша гуфта, гова як бало када фурӯхтум. Занак, мана пила бигиву як ҷода бимон, дар кор меша, фаҳмо? Кани, э, э, занак, ила гов ма фурӯхтума, ту чӣ кор мекунӣ? Э, ай ғирғири ту халос шудам, занак. Шири гови отамай, чаки гови отамай, алаки гови ота тамом, хитом тамом. Ина биги, пила як ҷода бимон, дар кор меша, занак. Оҳо. Акай Раҷаб! Э, акай Раҷаб! Акай Раҷаб, ҳу! О, акай Раҷаб! Ин бачаи хона дар он кас нест, чӣ? Ола, бака. Э, ассалому алайкум, акай Раҷаб. Салом алейкум, биё, биё, салом. Сози, ака, саломатӣ, созе. Кору бурон хуб Ама шумо наза тинҷа, ака? Раҳмат, ака, худоро шукр, нағз, раҳмат. Акаҷон, аки Раҷаб файрат кунем. Акай Раҷаб хидмум, ака. Аки Раҷаб хитӣ? Ҳо, тинҷа, ака? О, чӣ хема умои гузашта омадам, аки Раҷаб я мардаки бурудор буд. Ҳамун Раҷаб маем, ака, бурутома гирифтум, шидим Раҷабча. Э, гап нест, акай, бошӣ. Чӣ хизмат кунам, ака? Акаҷон, лабай. Ина пули свети шумо, қувваи барқ, 70 сомон ирон аст, акаҷон. Шид, шид, ҳатман меспорам, ака. Пули барқро сари вақт спордан дар кор. Э, бародар. гап нест, ака, беҳтарин. Агар ҳама ранги шумо кунагу, бовар кунед, дунё гулистон мешавад. Занак, ҳозир пуло ҳама дасти занак намеша. Ака, калони хона раиса, охи, занак. Я, занак. А, мардак, файрод кардӣ? 70 сум биёр, пули света супорем. Пули свет? О. 70 сум? О. Не, ҳозир меёрам, мардакҷон. Э, ака. Э, Меспорем. Мардак, А. мегум ки А. 70 сум ай ҳамун пули гови отам биёрум. Бо ҳаму гов.